филми ҳунарии Рустам ва Суҳроб соли 1971 аз тарафи киностудияи давлатии Тоҷикфилм дар ҳаҷми 1 соату 31 дақиқа таҳия гардидааст. филмномаро Григорий Калтунов аз рӯи асари безаволи Фирдавсӣ «Шоҳнома» омода намудааст. коргардонии филмро Борис Кимёгаров бар уҳда дошт. оҳангсози саҳнаҳои филм Ориф Маликов ва рассом Шавкат Абдусаломов буданд. нақшҳои марказиро Бимбулат Ватаев, Ҳошим Гадоев, Светлана Норбоева, Сайрам Исоева ва Отар Кеберидзе офариданд. ҳамчунин ҳунармандони зиёд монанди Маҳмудҷон Воҳидов, Гурбинҷ Завқибеков, Абдусалом Раҳимов, Муҳаммад Рафиқов, Разоқ Ҳамроев, Алим Хоҷаев ва дигарон нақшофарӣ карданд. саҳнаҳои филм дар минтақаҳои хушманзари Тоҷикистон, махсусан дар кӯҳҳои Чилдухтарони ноҳияи Моминобод ва талу теппаҳои шаҳри Исфара наворбардорӣ шудааст. тамоми саҳнаҳои филм бе ороишоти компютерӣ сурат гирифта, ҳама чиз табиӣ истифода шудааст, ба истиснои саҳнаи муҳорибаи Рустаму Суҳроб дар дашти лолаҳо, ки 3000 лолаи сунъӣ истифода карданд. филм дар жанри таърихӣ таҳия шуда аз 2 қисм иборат мебошад. он дар шумори 4-гонаи камназир ва олитарин филмҳо монанди Ливои оҳангар, Достони Рустам ва Достони Сиёвуш қарор дорад, ки мазмунашон аз рӯи Шоҳномаи Фирдавсӣ бардошта шуда, аз гузаштаи пурифтихори миллати тамаддунофари тоҷик гувоҳӣ медиҳанд. мавриди зикр аст, ки филм аз сермасрафтарин офаридаҳои киностудияи давлатии Тоҷикфилм маҳсуб ёфта, хатти сюжаи он аз меҳандӯстиву тавонмандӣ ва ҳаёти ҳузнангези нажоди паҳлавонон қисса мекунад. нахустнамоиши филм 2 январи соли 1973 баргузор гардида буд. тамоми масрафҳои филм танҳо дар рӯзи аввали намоишаш пурра гардид. филм соли 1972 дар 5-умин ҷашнвораи умумиттифоқӣ дар шаҳри Тифлис барандаи ҷоизаи қаҳрамонони ҳамосавии миллӣ гашт. баъдан таҳиягарони филм ва ҳунармандони нақшҳои асосӣ ба гирифтани ҷоизаи ба номи Абу Абдуллоҳи Рудакӣ даст ёфтанд.